Дискашак омад бародару. Назиб дошку. О. Картофтуш. Дискашак рафт. Агар. Şamol dodayız az çoğundayız. Raft tarafı lakş raft. Латаремина. О, базумат. Дискашак умат. О. Vurma. O, biz xambiz. Evet. Ağız olsun ekmeği. номи 10 деҳара навистагӣ мегав хеле латарӣ доранд. Як қоғазчара мегиранд. номи кадом деҳае ки биромад шанбе якшанбе оянда biz ҳамун деҳа biz метиҳам.
Ай, бусид некида. Скашак да амиҷун чувандоз дастбародаро партофта шудам тараф пеши трактори 82. Чувандоз партофта раҷаб чувандози нояи раш ҷамоати Осман бо аспи Рустам дарвозаро партофт. گذشت суруг чувандоз нояи раш ҷамоати Осман деҳаи Мазор байрақа ҳалол кард.